таслим нашав. дӯсти азиз, мумкин ки айни ҳол ту дар як замоне қарор дошта бошӣ ки ҳама муқобили ту бошанд, дар як замоне қарор дошта бошӣ ки ҳеҷ кас ба ту бовар надошта бошад, дар як замоне қарор дошта бошӣ ки ягон хел кори ту пеш нарафта истодааст, гӯё ки ҳамин ҷа девор асту дар ҳамин девор задести, ин ҷое нест ки роҳ табиёю пешравӣ кунӣ. дар зиндагии манам бисёр ҳамин хел шуда буд, лекин медонед ман як чиза мехоҳам гап занам. барои чӣ мо шумо бояд ки таслим нашавем? барои чӣ? барои он ки нақшаҳое ки мо дар зиндагӣ дорем, аз нақшаҳои мо дидида нақшаи худованд барои мо беҳтару хубтар аст. барои чӣ? шояд ки мо нақша дошта бошем ки ягон сомонаке кор кунем, ягон қадар зиндагиамонро сатҳаша хуб кунем, лекин худованд дар мо нақша дорад ки мо як шахсияти бузург шавем, мо нафъамона, фоидамона дар бисёр мардуми рӯи олам расонем. аммо мо дар аввали кор шикаст мехӯрем, дилмонда мешавем, ҳеҷ кас ба мо бовар надорад, моро аз роҳ мезананд. дар ин ҳолатҳо дӯстони азиз, бениҳоят муҳим аст ки бовариро аз даст надиҳему шикастам хӯрдем, афтидемам хезем аз ҷой ва анам чӣ хел мегам, баданатонро пок кунеду бо далши аз паи коротон рафтан гиред. медонед ман барои шумо мехоҳам як чиз гап занам. шикаст хӯрдан барои ман ин яке аз зинаҳое аст барои расидан ба муваффақият. барои чӣ? барои он ки бисёре аз дарсҳои муҳимтарини зиндагиро, бисёре аз омилҳои муҳимтарини зиндагиро, фаҳмишҳои бузургтарини зиндагиро мову шумо аз муваффақиятҳои худамон намегирем. дарсҳои муҳимтарина дар зиндагӣ мову шумо аз шикастхӯриҳоямон мегирем. дӯстони азиз, барои ҳамин мову шумода мебояд ки ҳеҷ гоҳ таслим нашавем. агар шикастам хӯрдем, чӣ кор кунем? боз аз ҷои хеса давом диҳем. худованд мову шуморо месанҷад ки чӣ қадар мо дар мақсади мондаи худ содиқ ҳастем. ва инро шумо фаромӯш накунед ки шояд як қадами дигар барои расидан ба мақсадат монда бошад. шояд як қадами дигар, шояд як лаҳзае мондааст ки ту ба мақсадат мерасӣ. аммо тасаввур кун, дар ҳамин ҳолат ту дастатро мекашиву дилмонда мешавиву ба ақиб мегардӣ. барои одамоне ки дар зиндагӣ таслим шуданд, барои одамоне ки дар зиндагӣ дилмонда шуданд, мехоҳам як чиз гап занам. ширкати абарқудрати кока-кола ки тақрибан 7.5 миллиард аҳолии рӯи олам ана ҳамин нӯшокиро истифода бурдааст. тақрибан 95% аҳолии тамоми рӯи олам ана ҳамин кока-коларо истифода мебарад, бурдааст, чашидааст ва ҳар рӯз ширкати кока-кола минимум ками кам 3 миллиард дона кока-кола мефурӯшад. 3 миллиард дона. ва барои одамоне ки то ҳол дар худ бовар надоранду шикаст хӯрданд, ман як факти бузурга мебиёрам ки шумо хуб дарк кунеду фаҳмед. дӯстони азиз, ширкати кока-кола дар соли аввале ки вай фурӯша сар кард, ширкаташа оғоз кард, фурӯши маҳсулотро сар кард, вай ҳамагӣ 25 дона бутилка кока-кола фурӯхтааст. 25 дона. шумо ина фаҳмидесте? 25 дона дар як сол. 25 дона дар як сол. аммо шумо чӣ қадар дар мақсади мондаи худ содиқ ҳастем? агар ки кока-кола ҳамон рӯзу ҳамон вақту ҳамон соатда дилмонда мешуду даст мекашид аз ин бренде ки ба ҷаҳони муосир пешниҳод карда истодааст, ҳоли ин қадар мардуми аҳолӣ ин нӯшокиро истифода намебурданд. ва ҳоло ҳар рӯз 3 миллиард дона нӯшокии кока-кола фурӯхта намешуд. барои ҳамин азизони дил, бисёр мешавад ки
مثلا شما نمیتوانید دلمونده شده از دستتون هیچ چی کار نآمده همین خیلی فکر میکنید که همه کار کرد بوده که همه کار کرده است لیکن نتیجه نیست پیشروی نیست و شما باید که درک کنید که شکست خوردن در همه کاری که ما شروع میکنیم میشود همه وقت در تمام کار ما شما باید که شکست خوریم опыт گیریم تجربه گیریم شکست خوریم تجربه گیریم درس گیریم شکست خوریم تجربه گیریم و آیسته همین خیلی پیشروی میکنیم مهم شکست خوردن نیست مهم اون است که شما چقدر مقصدی بزرگ دارید که آن همین مقصد شما رو نمیگذارد تسلیم شوید مهم آن همین است برای همین باز یک بار دیگر میگویم در دنیا تنها 10% اهالی تمام روی دنیا شخصانی موفقند و تنها 90% اهالی روی دنیا شخصانی ناکام و نیودشنیک و نادار هستند و تنها شما انتخاب میکنید که کی میشوید تنها شما انتخاب میکنید که در زندگی کی میشوید انتخاب در دست خود شما است اگر که شما مقصد نداشته باشید شما برای شخصیت کار میکنید که وای مقصد دارد اگر که شما رجای روز نداشته باشید شما برای شخصیت کار میکنید که رجای روز دارد اگر که شما تسلیم میشوید شما برای شخصیت کار میکنید که وای تسلیم نمیشود پس خوب فکر کنید که زندگیتون رو برای عملی کردن مقصدهای دیگران صرف میکنید یا اینکه برای عملی کردن مقصد خویش انتخاب در دست خود شما است موفقیت بردباری برکت کار با شما